салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯз ҳаққони мова баҳор омад. Ҳаво -3 градус шуд. Ҳама беринанда, ҳама кӯчанда. Моям буромдим, ҳам ту берим ба буроим. Мана мехе барфи калон сар кард. Бо болошпа шамолча. Ясмин хоб буд. Ясмина бурардагим не, Муроҷона бурардам. Инҷа Муроҷон қати беҳим бачаҳо бозӣ кадост. Ваи площадкаи пеши хона мо буромдем. Имрӯз ҷумъа, имрӯз Муроҷону хонанда. Барои ки мо бо аз нав садики кӯҳнамова рафтим. 2 ҳафта садики навба рафтим. Ҳеҷ маъқул нашуд. Кружокош нест, ягон хел дополнительный ваяш нест. Боз якта группава 35-38 нафар бачаҳо, хеле бисёр кӯдако. 2 ҳафта рафт. Муроҷон вай қадарам маъқул нашуд. Ясмин хай мешад гира кадагиш не. Муроҷон ошнооша гуфти ахел. Ман вай садики кӯҳнава телефон кардам, гуфтам ки аз нав мегирӣ то мебогӯм. Ҳа гуфт. Имрӯз рафта ҳама документоя ҷобаҷо кардам. Бо аз нав ин садики нав гирон, вай садики пештарава бурдам. Ва аз рӯзи сешанбе Муроҷон мерад садикба. Неки Ясминба гуфтанд ки дурӯз хона вешинад, чунки уже база данинда нест. Муроҷон ҳай. Аммо ба рӯзи душанбе выходной худаш барои 8 март, неки рӯзи сешанбе садику Ясмин бо сешанбею чоршанбе хона мешинад, аз рӯзи панҷшанбе мерад. Адами хел Муроҷон хурсанд ки пеши ошнои худаш бимерад. Муроҷон, ты сархез, да? Надо быстро вставать. Хорошо? Ана ҳамихел гапҳо, ҳамихел навигариҳо. Рости гапа гӯм, кӯдако мумкин одат мекарданд садикба, лекин мо ва ҳамихел ким чӣ хел бегона вай шуде натонистим. То воспитателёш ва маъқул намешад, неки ҳамаш меҳрубон назу асаби ки мо одат кардагӣ натонистим. Мо падару модар кӯдак дида бадтар диломо ганда шуд. Иқадарам вай садики дур не, 2 остановка изофатар. Хай мошинки бурда мебиёрам, ҳичи гуфтанда дошт. Бо онҷанда кружокҳои ҳар хел ҳай, платный дополнительный. Кӯдак яъне ки вайба намешинад. Яъне ки кӯдак чордеворба намешинаду ҳамихел дополнительный занятияҳо ва нависонӣ аз масалан лепкаю рисование сар карда то дополнительные мани дошкалёнку ҳамихе спортивнию бо греко-римской борьба ҳамихе чизова мерад, яъне авора мешад. Инқадарам зиқ намешад. Анамин навигари имрӯзба. Мама, на, держи. Меня поймают. Скажи здравствуйте. Мурат. Хостам имрӯз кухня камтар уборка кунам, басар кунам ва мон манамихел чизое ки пакетба меистад фақат ҳамиҳоя ҷобаҷо кунам. Ман аз фикс прайс манамихел контейнер ҷо гирифтам 55 рубли, 1.75 литр, яъне аз 1.5 литр камтар бисёртар, 2 литр не, лекин хостам манамин чизое ки ҳамихел пакетба меистад ҳамаша ҷобаҷо кунам ва ҳамихел так истад вақте ки грунҷ дар кор мешад инаш ва уже пакеташа кушода мехикада нашинам. ҳар боре ки макарон гречка ягон чиз лозим шуд, ҳатман аз мехе пакет агар гирӣ мерезад якта дута хай макарон калон, грунҷу гречкао майда. Аввал ман банкаова кадаги будам, баъд банкаоя холӣ кардам. Хостам мана иҳова пур кунам. Инҷа манахе кушода мешад ду тарафа. Аз нишон медиҳам. манахе кушода мешад.
хоҳед нисфаш, хоҳед ҳамаша мекушоед. Полностью коробка ва крышкаи мекушоед. ба фикри ман барои вай биринҷу амихе чизро мана накушоӣ бас майда чиша бо сахт мешад. Мана ҳамаи қадр пакетҳои изофагӣ буромад. Ҳамаша ҳозир мепартоем мусорба. Ин банкаи намак буд, инаш банкаи шакар буд. Мана инҷа ман хато кардам, 6 харидам, бояд 10 мехаридам. Ҳамагӣ 55 рубл, ҳамихе чизи наст. Мана инҷа всё равно гурунҷи сурх. Мана хелха ин коробкаш нормально меистад. Вай хлопья овсяные бо 1-2 чизон монд. Ин дафъа равам бо мехарам 1-4 тои дигар. Ина бинед тамошобинон, мана мехел ҳамаш. Ин намак. Ҳатто мана мехел спагеттиҳо нағз нормально меистад. Мана инаш гречка, инаш шакар ва мана инаш гурунҷ. Гурунҷ 2 пачка мана мехалак. Инҳо 1 килоги неко 800 грамми. 2 пачкаш ба зур ҷо мешудааст. Мана ман якта пачкаш камтар истифода бурдаги будам, мана ҳамин қадар ҷо монд. Агар фикс прайс ба аз ҳамон чиз бинед гиред, ҳатман пушаймон намешавед. Ҳамин хел чизи нағз бо ихе пластмассаш мулоим нест, сахт. Ва боз ҳамаи чизотон ба сар меистад. Аз ҳама муҳимаш он ки ҳамагӣ 55 рубл. баъди кухни давомаш душба гузаштам, душаборка достам. Занҳои азиз, ман медонам ки влогови каналҳои бисёртар занҳо тамошо мекунанд. Аз шумо як маслиҳат пурсидани будам. Вақте ки ҳамин душа, ҳамин крану ҳамон ваннаҳоя тоза мекунедон, чӣ хел средства истифода мебаридон? Кадом средства истифода мебаридон? Ман аз фикс прайс якта средства барои ҳамин хел крану ванна ҳамихе чизо гирифтам. Номаш Ҳаместос. Нағз тоза накард, хушрӯ сапсафед накард ва боз аз магазин магнит буд ба фикрам. Даместос ҳаст, аз ҳамон гирифтам. Ҳамин хел бӯш баланд ки дарди сар шудам. Ҳатто сарам 1-2 соат чағ зад
даркат ойнаҳои тирезаҳои ҳама ҷоя кушода партофтам ва намехоҳам дигар истифода барам, лекин нағз тоза мекунаду бӯш ҷудо ҳам аз ҳад зиёд баланд. Агар ягон хел средствое ки нағз тоза мекунаду бӯш ин қадарам баланд нест шумо истифода мебурда бошед ба шумо маъқул бошад, мехоҳам ки дар комментария нависед. Бешакӣ раҳмат. Дар ҳамин ҷо влога ба охир мерасонам. раҳмат барои тамошо, раҳмат барои лайк.